Ва Ҳазрат Саъдӣ ро Худо раҳмат кунад, мегӯяд дар ҳама ҷаҳон агар сари нештар аст, ин ҳамин дунё агар ҳама гӯем ки ягон хона набошад, дунё гӯем як замини рости ҳамвор бошаду дар як гӯшаи ҳамин як мехи рост бошад, як сӯзани рост, дар ҳамин қадар дунёе ки гӯем ҳеҷ ҳадду канор надорад, як сӯзан дар як атроф рост кардагӣ бошад, гӯем як хор дар ҳамун замин бошад, дар ҳама ҷаҳон агар сари нештар аст, дар пои касе халад ки дарвештар аст. Ҳамун хор дар пои як одами камбағал мезанад. Мегӯяд мизон ки бо ҳама ростӣ дорад, майлаш тарафе бувад ки вазнинтар аст. Ҳатто ҳамин тарозуро бин, мегӯяд ҳамин тарозу ҳам мегӯяд як чизи ҳақиқатай, лекин ҳамеша борш мегӯяд ба тарафи он вазбинӣ меравад.